سلام علیکم برادران در شهر غربی بوده. امروز 18 اپریل 2020 ساعت 1 با وقت مسکو. من امروز даже видео тамошо кардам дар YouTube канали Ҳақҷӯй ТВ да ая худозада я даюс ҳаром я одами намеждани намтари проституткам бигемра мешавад дига да уж ямра да рафтаги ай ай худо бехабар дай тари вообще мусулмонгари да наздик нестай як рустам ай ку чақчақ гапчақ даюс ина видеообращенима барои ту фаҳмидӣ пад худоза бамбрай ҳолда садқа ҳамун ном шай садқа ҳам ном мусулмонӣ шай тра худованд ҳамхе бизана ҷазират кина ки барои суми ҳаром шида ту номи аллоҳра гирифтӣ дар поён мондиё на қадар суми ҳарома гирифтӣ сини боло вардоштӣ худованд ҳами хелин мекуна оли ҳами раждат ки дар зиндагӣ и чиза мебинӣ и бенаву намемонӣ ай чиз барои нами гапи гуфтагӣ ҳами хел ответи дуоӣ мекуна ки пад худоза рӯи ҷога нахе ба пӯш мезанад ку фақат ол мечкунанд баъд ай хафои ҳамун кофанта мегирӣ қатъин мерай дига фоида намекуна ман дар ҳаёт дар жизнам нами қастари сол нами имрӯз нами гапи тра шинидам ки мусулмон бихеза барои нами кори ҳаром номи аллоҳра дар замин бимонава вардора суми ҳаромаро боло бамбар беномус пас садқа номи аллоҳ шайту ришна ахир мондаги худи ассалому алейкум амакаса рута лахча кино қати гапзан пат як гӯҳ е тинам як гӯҳи пиши ки дигии одам да та ҳайфи фаҳмидӣ садқаи номи худот кина тра та агар мусулмони ҳақиқӣ бошӣ ку ҳеҷ вақт гапа намегуфтӣ та агар 5 вақта бача бошӣ садқа ҳамун ришит кина ӯ риша худованд ҳамун қариши баъзе бидодай даюс охи даюс ту ба худо бовар ку дига нахели видео нака ай ба агар ту номус дошта бошӣ ку ту нам канал паналта биран тари ягон чуқида парту садақа ради аллоҳ бугӯ барои нами гапи гуфтагӣ пеши ягон кас бира бахшиш бипурс ривояти ира бира биё чӣ бахшиш дорад боги бахшиш бипурса ай гапи гуфтагӣ ту пах дозда барои суми ҳаром шида хеле кор нака и суми ҳароми ту як рӯзай ду рӯзай се рӯзай и конкурс шумо ягон каса фоидаам надай инамиша ман 100% отвечар мекунам пад худозда хеле нака барои суми ҳаром шида просто обрӯи оилата паст кардӣ ту бамбар беномус та агар бачаи баномус бошӣ ку аввал ата очата фикр мекунӣ аввал аллоҳра фикр мекунӣ баъд ата очата баъд най подписчико и тра ягон кас фоида намекунад ту вақти мурдӣ ку меган дафш ки як кали худозда як ҳаром одам буд мегуфтанд инам ба худо инам ма ба ҳами гап местам инам ту бамбарӣ ку ман тра вообще да ҳами гапи гуфтагӣ намебахшам инам чиза ман отвечар мекунам давай таваккалтон ба худо ман видеоро зиёд намекунам ки настроение нестай